таҷлили рӯзи забони давлатӣ дар ноҳияи Шаҳринав бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардид, ки дар он масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, намояндагони ташкилоту идораҳо ва муҳассилини муассисаҳои таълимӣ иштирок намуданд. Зимни чорабинии тантанавӣ баромадкунандагон қайд карданд, ки забони тоҷикӣ дар қатори дигар забонҳои машҳури рӯи олам бо баромадҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар созмону ташкилотҳои бонуфузтарини ҷаҳонӣ, аз ҷумла Созмони милали муттаҳид, соҳиби мақому манзалати хоса ва эҳтироми бевосита ба фарҳангу тамаддуни халқи тоҷик аз ҷониби ҷомеаи башарӣ гардидааст. Дар ҳамин замина тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ асноди қонунгузорӣ ва дигар санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ бо забони тоҷикӣ таҳия мегарданд ва рӯзномаю маҷаллаҳо, китобҳои дарсию илмӣ, оммавию бадеӣ бо забони давлатӣ ба нашр мерасанд, ки боиси ифтихору сарфарозист. нақши бузургони миллат дар пойдорӣ ва ғанигардонидани забони тоҷикӣ басо арзишманду пурифтихор аст, зеро ниёгони мо дар тӯли таърих ҷиҳати ба наслҳои имрӯзаву оянда поку беолоиш нигоҳ доштани ин забон осори гаронбаҳое ба мерос гузоштанд, ки баёнгари соҳиби тамаддуну фарҳанги бои халқи тоҷик мебошад. қобили қайд аст, ки аз 5 октябри соли 2009 бо қабул гардидани қонун дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, забони тоҷикӣ ба марҳалаи нави рушду такомул ворид шуд. зеро қонуни мазкур бо дар назардошти ниёзҳои рӯзафзуни ҷомеаи мо дар асри 21, инчунин ба хотири арҷгузориву посдорӣ боз ҳам бештари забони тоҷикӣ таҳияву тасдиқ гардида, то имрӯз дар пешбурди сиёсати давлати навини тоҷикон нақши муҳим бозида истодааст. дар анҷоми чорабинӣ аз ҷониби ҳунармандони шуъбаи фарҳанги ноҳияи Шаҳринав барномаи фарҳангӣ фароғатӣ пешкаши аҳли Толор гардонида шуд.